Вавилон Мобайл замимаи май Вавилонро муаррифӣ мекунад. утоқи шахсӣ захираҳои нақшаи тарофавиро назорат намоед ва хизматрасониҳои нав пайваст кунед. e-commerce судмандтарин харидҳоро бидуни баромадан аз хона анҷом диҳед. iCoupon аз муфидтарин тахфифу пешниҳодҳо истифода баред. ҳамёни электронӣ тавозун пурра кунед, барои маҳсулоту хизматрасониҳо пардохт намоед ва ё ба дигарон маблағ интиқол диҳед. бо май Вавилон олами имкониятҳои нави рақамиро кашф намоед. қобили дастрасӣ дар Play Market ва App Store. имрӯз зиндагии худро бе интернет тасаввур кардан хеле душвор аст. ин торномаи азим ба инсон имкониятҳои хеле зиёд медиҳад. кор, таҳсил, муошират, шиносоӣ ин ҳамаро метавон ба воситаи интернет ба роҳ монд. харидани молу маҳсулот ба воситаи онлайн магазинҳо як кори маъмулӣ ва ҳамарӯзаи инсонҳост. акнун шумо метавонед аз хона набаромада молу маҳсулот, ғизо, доруворӣ, хулоса ҳар он чизеро ки мехоҳед фармоиш бидиҳед ва фармоиши шумо дарҳол ба пушти даратон оварда расонида мешавад. барои ҳамин шумо бояд замимаи май Вавилонро дар телефони худ дошта бошед. дар замимаи май Вавилон бахши e-commerce аст. ба воситаи e-commerce шумо метавонед харидҳои хеле муфидро сари вақт анҷом бидиҳед. бахши iCoupon аз ҳама муҳимтарин бахш дар замимаи май Вавилон аст. тавассути бахши iCoupon шумо метавонед тахфифҳои хеле зиёдро ба даст биёред ва харидҳои муфид анҷом бидиҳед. акнун бо замимаи май Вавилон шумо вақти худро беҳуда сарф намекунед. ба ин ё он корхона рафта маблағ пардохт намекунед. аз дохили хона тавассути ҳамёни электронӣ шумо пули барқ, пули об, хидматҳои коммуналӣ, пардохти абонентӣ, хулоса ҳама гуна амалиёти пардохтиро метавонед анҷом бидиҳед. хулоса замимаи май Вавилон ёрдамчии ҳар яки мову шумо. бо арзи адаб салом мегӯям. дӯстони азиз, барномаи навбати ногуфтаҳоро дар ҳамкорӣ бо толори мебели Алфемо шурӯъ мекунем. суроғаи толори мебел, шаҳри Душанбе, кӯчаи Бухоро 32-34. барномаи мо имрӯз бо иштироки нафаре таҳия мегардад ки баробари диданаш дар чеҳраи инсонҳо ханда мешукуфад. ва ин ҳам бошад Ҳасан Чила аст. дуруд Ҳасан ҷон. саломат бошед. аввалан мехостам аз шумо бипурсам ки хандондани мардум мушкил аст? албатта мушкил аст. пеш аз оне ки ҳарф занам мехоҳам ки гӯям ки ба толори Алфемо имрӯз ҷамъ шудем мо бо устод Орзу Исо бояд кунем муросо шахси боҳушу рассо дар барномаи ногуфтаҳо бояд шавад гуфтаҳо. ба ширкати Вавилон дорам якта эълон ба ҳамаи коркунон мегӯям ҳазур раҳмати калон. аҷоиб. саломат бошед. истеъдоди фавқулода ба чӣ хотир? ба он хотир ки Ҳасан Чила дарҳол дар ҳамин вазъият, дар ҳамин ҳол метавонад чаҳорпораҳои хеле зебое иншо бикунад. ин аст истеъдоди фавқулода, яъне бадоҳатан мегӯяд. ҳаст аудиторияи карахт, аудиторияи беҳис, аудиторие ки масалан аз шӯхиҳои шумо ба ваҷд намеояд. бо чунин аудитория рӯбарӯ гардидаед? оре, чӣ гуна вокуниш нишон медиҳед? ба наздики барномаи шоми Душанбе буд, ман дар он ҷо даъватӣ будам ва дар он ҷо одамои ҷиддӣ бисёр меҳмон буданд. баъд дидам ки дар он ҷо бародари ҳунарманд Абдурозиқ нишаст. баъд дигар ба қаблиш ман бояд чорчӯбовора давом додам. бародар Абдурозиқ импровизатсия кардам. бародар Абдурозиқ барои чӣ шиш тазиқ вақтҳои охир ба фикрам ту ягон каса шидаи ошиқ ана бону Зулайхо механдад хо гуфта. баъд ман давом додам ба камти дар лабошон табассуму ханда даромад. яъне аз ҳолат баромадам. гуфте ки ба қавли русо одамои сериёз агар ҳаҷми нигор аз ин ҳолат набарояд, ин яъне мағлубияти буст. бисёр ҳаҷмнигорои мо ҳастанд ки вақти қасак намезананд, мардум намеханданд, рӯ афтода мешаванд, моҳо аз паи ҳаҷм намешаванд. ман он нафар нестам. бигзор ҳаҷми ман ҳама вақт ҳаҷмои Ҳасани Чила дар зейраш як чизи ҷиддият дорад, як дард дорад ки ман шуморо гуфта истодам. ба қавли Уильям Шекспир, дунё худ саҳнасту мо ҳунарпешагони он ҳастем. вақти бозӣ кардан, вақти амалиёт шумо худатон механдед? аз шӯхиҳои худатон хандаатон меояд ё ин ки не?
ба қавли устод Халилӣ ханда бисёр каму гирия фаровон кардам. яъне пушти он моски ханда, моски маҳзака, яъне амин рамзи театр ҳам ду моск аст, яке гирия, яке ханда. Пушти он моск яъне ғуссаҳову ғамҳо аст. Ғамҳо аст. Амин шабо вақте ки соат қариб 12 шаб аст, вақте эҷодиё ҷӯш мезанад, пеш аз оне ки ман ҳамун шеърҳои ҳаҷвиро бинависам, маро гирия гулӯгир мекунад, мағлуб мекунад. Дар ҳадди мағлуб мекунад ки ман ҳатто шишаи амин телефонро дида наметавонам ки шеъра нависам. Азаш ки зиёд мардум хиёл мекунанд ки хандонани мардум осон аст. ин ҳам мисли ҳамун Федерико Феллини дар бораи масхарабозони цирк гуфтааст ки дар пушти чеҳраи масхарабоз ки дар чеҳрааш табассумро мекашанд, ғуссаҳои зиёде ниҳон аст. ҳасан, шумо замоне бо гурӯҳи Ғарибшо компания фаъолият мекардед, вале чӣ моҷарои сар заду шумо аз ҳам ҷудо шудед? мо ту ҳол рафтуо дорем. Як вақто дар телевизион барнома доштем, масалан барномаи Ҳазл Ньюс буду, як пиёла чой буду, мушфиқӣ буд, дигар барнома буд. Чанд нафар будед шумо? Мо 5 нафар будем. Устод Бахтиёр Раимов, Ташрифҷон Халилов, Шодмон Файзалӣ, Абдуҷаббор Азимов, Саидаҳмад Холов. мо якҷо будем. Чаро пароканда шудед? Фақат росташро гӯед, чӣ моҷаро сар зад? ҳозир агар шумо бигӯед ки на мо бо хоҳиши худамон ҳамин хел ба ҳар самту ба ҳар роҳ рафтем, ҳеҷ вақт на ман бовар мекунам, на тамошобини мо. соли 2012 ман як консерти ба қавли капо ҳисоботи худамро доштам бо ҳунармандони тоҷик албатта. баъд аз замон дигар яъне ки рафт омади мо камтар канда шуд. Ман дидам ки ино саҳна бозӣ мекунанд, ман нестам, яъне ки даъват накардан мана, даъват накардан ва ман бисёр мехостам. Бисёр вақто бо Ташриф Халилов мехостем чанд сурди ҳаҷвиро бирорем рӯи саҳна барорем, ки эҷод кунем. яъне чӣ шуд сабаби парокандагии шумо ва махсус сабаби рафтани шумо? сабаби аслан гирем ман дилам мехоҳад бо оно кор кунам. ман рафтагӣ нестам аз он гурӯҳи устод Бахтиёр Раимов, лекин вай маро даъват накардан, дигар дар саҳнаҳошон даъват накардан. Чаро? намедонам барои чӣ сабаб шуд ки маро дигар даъват накардан. ин таъсир гузошт, таби шумо хира шуд аз ин чиз? бале, барои ин ки дар куҷо шуморо даъват накарданд ки ранҷидед? масалан барномаи телевизионӣ мо ҳар вақт якҷо будем, бе якдигар нафас намекашидем. акай Ташриф ҳар субҳ мехест маро занг мезад, ман он каса занг мезадам, дилтанг мешудем бе якдигар. як калима он касо мегуфтанд, ду калима ман мегуфтам, мисол бо ҳам саҳнаҳои ҷолиб меуфтем. баъд хулоса як рӯз барномаи телевизионро тамошо кардам ки ино иштирок доранд, дар ҷои ман дигар нафарҳо ҳастанд. мисол ман дар ҳамонҷа ҷои хидмат дидам ки ҷои ман холӣ аст, бе ман рафтанд саб телевизионӣ. баъд ман тамошо кардам, хай рости гап дӯст медорам ҳамин ҳунармандое ки бо ман нақш меофаранд ва мехоҳам дар парошон бошам ва як камтери озурда хотир шудам. рости гап ака Урзу гуфтам ки хай даъват мекардан, бо нағз мешуд, ман мехоҳам қатшон бозӣ кардан. дар ин бора ҳарф назадед бо онҳо? ҳарф задам, чандин бор омадам хонаи Бахтиёр. роҳбар Бахтиёр буд? бале, роҳбар Бахтиёр. яъне Бахтиёр шуморо аз гурӯҳ парт кард? не, Бахтиёр парт накард. гуфт мешавад, мегирем, бо мегирем, ҳамроҳ дар пеш аст. гуфт коро дар оянда мегирем, оянда ҳамаш хуб мешавад, оянда беҳтар мешавад. ин як гуфтаҳои маъмулию такрорию як навохту протоколианд? шояд. баъд ман бисёр бо худам андармон шудам, бо сурдои ҳаҷвӣ худам танҳо бисёр баровардам. мисол бисёр маҳфилҳое ки буд, танҳо худамро даъват кардам. мисалан шоми душанбе дигар маҳфилҳо рафтам, будам акай Бахтиёр Ташриф уҷо буданд, алоҳида баромад кардам, ман алоҳида баромад кардам. яъне рақобат миёни шумо ба амал омад то як андоза? ман ин чизро рақобат намепазирам, қабул надорам. рақобат омад миёни ман дар Ҳасан Чила миёни ягон кас рақобат надорад, на дар актёр, на дар таронасаро, на дар шоир, на кинорежиссёр, на Ҳасан Чила аз ҳеҷ кас надорад гила. обод кунед маҳфила, тоқа нахӯред гирила. ҳамин якай мино гиде била мераса ба маҳфила. бале, хотиррасон мекунем ки барномаи баъдии мо баъд аз Ҳасанҷон бо иштироки дар ҳамин бино меояд мино, бо иштироки мино таҳия мегардад. мино таҳия мегардад дар ҳамин бино. мезанем панҷотаи яке шояд вино ва барномаи мо мешавад мисли кино. ман дар ин ҷо як навишта кардам барои барномаи ногуфтаҳо, мехоҳам пешкаши шумо кунам. ногуфтаҳо гуфта шавад, нопухтаҳо
پخته شود. ای کاش قدمجوی بدان از این جهان رفته شود. شعر را فقط برو بخوان تا شینم و سفته شود. مگذار که در محفل ما حرفی بد و تفته شود. خواهی که هینا رنگ گیرد باید که خوب گفته شود. حرفی من از دیگران باید که نگفته بود گفته شود. با ارزوی استاد نگفته و گفته شود. زنده باشید. اینجا جای هر کس نیست، جای هر خور و خس نیست. عشق که همیشه پاک است کاری هر بلهوس نیست. ارزوی سو کجایی غیر تو هم نفس نیست. هر جا که باشد اصل آن جای بیمگس نیست. گفتم که زنگ زنم تلفن و دسترس نیست. دو پای روان که داری محتاج بر چیگس نیست. مثل ارزوی عیسی سخندانم هر کس نیست. شدم که در برنامه شما شرکت دارم. ولی شما از سوال من همین خیلی زیبا فرار کردید. من گفتم که بختیار شما رو پرت کرد از گروه، گفتید که نه، ولی راهبر کو بختیار بود. یعنی منطق این جواب شما گم می شود. کمی میونی این حقیقت. اکای ارزو جون، اکای بختیار یک انسانی صغیره پرور است. دستی آدما رو میگیرد. پس چرا به شما به ثبت تلویزیونی رفتند؟ غریب شو کمپانی هم مرا بختیار رحیموف دعوت کردن. وقتی چرا به ثبت تلویزیونی به شما رفتند؟ به ثبت تلویزیونی شاید کسی از راه برآورد. کی؟ شاید کسی باشد، شاید کسی گفت من این رو اینجا نگفتهام باشد، گفته نمیتونم. نفرایی بودن که مرا میگفتن که تو حق نداری در این گروه باشی. گفتم یک شعری دلار پرست ای دست من شکسته برای خشتمان رو میخوندم. اگه بختیار هر وقت گوش میکرد بعد میگفت که پچق این شعر میخونی به یگم تنویس هر دومون یک برآمد کنیم. بعد 10 سالگی غریب شو کمپانی بود. بانو مولانا نجم‌الدین و خشتمان من بوس کردن جوروب خدی همین نغمه کردم میومد با من میخونم دلار پرست ای آدمی پس ای دست من شکسته در پاورو تا دیونه ها تا خشتمان بعدم صحنه بوس کردیم. بعد من وردی غریب شو کمپانی شدم. بعد رشکی دیگر آدمو زیاد شد، حسد زیاد شد و ما هر روز قریب صحنه داشتیم. ما شاهد بودین. قریب در سرودای هنرمندای مشهور تاجیکستان ستارهای پاپ استراد ما حج می‌نویسیم. مثلا در سرودهای صدرالدین سیروجدین. به هر حال چرا بختیار شما رو نگاه نداشت؟ بختیار من رو نگاه داشت. بختیار تو حال میخواد من در پلاش باشم. شاید کسی نسبت نمیدونم که اصلا بنده میخواد که با ایشون باشد. از بعضی نفران گیله‌مندید؟ بعضی نفرای هست، شاید بعضی نفرای هست. چرا شاید باید میگوید دقیق حرف نمیزنید؟ من اکبرزو میگن که زلیخا مرد از حسرت که یوسف گشت زندانی. چرا عاقل کند کاری که باز آرد پشیمانی. من هر روز وقتی کار میکنم با شما صحبت می‌کنم، شب من فکر میکنم که امروز اکبرزو یگون سخنی چی نگفته باشم. نه زیق میشم. یعنی شما نمیخواهید قلب کسی رو برنجونید؟ میشکنم رنجونم. برای خاطر. بسیار خوب. اکنون میخواهم راجع به همکاری های شما با صدرالدین جان حرف بزنم. عذر. من قربانی شما میشوم. این اشک‌های شما جوهرند. اشک‌های شما ارزش خیلی بلند دارند در نزد من، در نزد کل تماشابینان و در نزد همه انسان‌هایی که به قدر هنر میرسند. این اشک هنرمند است. و اشک هنرمند میدونید اشک هست که به این اشک همه باور نمیکنند. وقتی که هنرمند در صحنه میمیرد میگویند که خیر بازی کرد، نقش آفرید. و در زندگی هم وقتی که هنرمند به مردن آموده است شاید اکثریت باور نمیکنند، میگویند که نه بازی میکند، ولی بعداً در اصل میبینند که واقعا میمیرد. من فقط همین رو میخواهم که شما شاد باشید، هیچ وقت اشک نریزید. و سوالم رو میخواهم بازم پیشنهاد کنم. همکاری های شما با صدرالدین جان خیلی طولانی بود و صدرالدین رفت به آمریکا و شما اینجا ماندید. حال و هوای بچه هایی که با صدرالدین کار میکردن چی شد بعدی رفتن صدرالدین؟ با صدرالدین خیلی طولی همکاری ما زیاد است. حاضر هم داریم همکاری. وقتی که صدرالدین امریکا رفت یک چند بچه ها اعتراض کردن و روزی کردن خیلی در همینجا 20 معرکه و توی زیاد هستن. خوب خلاص صدرالدین
ягона мақсад ниятам буд ки ман навозандаҳо бекор монданд ё ба дигар гурӯҳҳо рафтанд? ба гурӯҳи валиҷон азиз гузаштанд. рости гап масалан табл навозамон, асбобҳои нафасӣ, дигар бачаҳо як чанд нафар ва ману юқубҷон абдуллоев танҳо мондем. хулас хай вақте ки бояд роҳи зиндагиро бояд идома диҳем, чун садрин аз хафои кор. ҳоло бо кадом сароянда ҳастед? ман бо ягон сароянда нестам. аввал танготанг бо Садриддин дар тӯю суру маъракаҳо ширкат мекардед. ҳоло чаро намехоҳед бо ягон сарояндаи дигар ҳамкорӣ кунед? рости гап ҳавсала надорам дигар. бо ягон шояд рафтани Садриддин ба шумо таъсир гузошт? шояд ҳамин хел бошад, баро ки мо як гурӯҳе будем, як гурӯҳе ки ҳамдил будем. байни одамон овоза паҳн шуд ки шумо баробари ворид шуданатон ба гурӯҳи Садриддин Қамариддин ҳунарпешаи бисёр машҳури моро аз гурӯҳ берун кардед. ин ҳақиқат дорад? не, ин ҳақиқат надорад, ин овозҳо ҳаст. дар ҳамин миёни мо ҳам корош ки тӯёш бисёртар буд, баъд гуфтанд ки ман хулоса дорам ки Қамариддина бояд ҳамчун продюсер мегӯяд ки туй қабул кун, маҳфилҳоро бояд қабул кунад, консертҳоро таблиғот гузаронад, консертҳоро реклама кунад, ташкил кунад. ман дар ҷои Қамариддин шуморо мегирам. баъд ман розӣ нашудам. акаи рӯзу рости гап ҳар кас рӯи худоро гап занад ба қавли мардуми тоҷик. розӣ наштам, гуфтам Садриддин мо дӯстем, бародарем, дӯсти мо мемонад, мо ҳамроҳи Қамариддин ҳамсабақ ҳастем, мо нону намакхӯр ҳастем, рафтуо дорем, Қамариддин аз ман меранҷад. гуфт ин корро ман ба уҳда мегирам, ман худам ҳал мекунам. баъд Файзобод, тарафи Файзобод, ноҳияи Файзобод тӯй рафтем, ҳамроҳ будем. баъд дар маҳфил Қамариддин хостам маҳфил оғоз кунанд ки Садриддин гуфт Қамариддин ту истироҳат кун, акаи Ҳасан маҳфил оғоз мекунад. баъд ман ноҳинҷоҳ шудам рости гап. баъд маҳфилро оғоз кардем. Қамариддин чӣ гуна қабул кард ин ҳақиқатро? рости гап Қамариддин як гӯшаи нишасту ман рости суҳбат доштем, чой менӯшем, суҳбат доштем. баъд дарроҳ Садриддин гуфт ки биё ба мошини мо меравӣ Қамариддин, ман суҳбат дорам, бо ту бояд суҳбат кунам дар ҳамин бора. гуфт ки миёни шумо бояд ягон хафагӣ набошад. аз ин пас гуфт Ҳасан Чила ҳамроҳи мо меравад маҳфилу баррандагию, Қамариддин шумо тӯёро қабул мекунед, консертҳоро таблиғ мекунед, ҳамин хел корҳо. хулас Қамариддин наранҷид? Қамариддин шояд ранҷида бошад, намедонам. лекин ман ҷои касеро дар ҳаёт гирифтан намехоҳам. ин хай хоси Садриддин буд барости. дар эҷодиётам бисёр ҳис мекунам ки мо бо Садриддин ҳамдил ҳастем. ҳатто як таронаро рости гап дурӯғ гуфтам ба Садриддин. вақти хонааш омадам, гуфт ки биё хона, ман оҳанга сохтагиам, бояд таронаро нависем, дар қолабрезӣ кунем. баъдам маро мисли муаллим сахтгир буд рости гап нисбати ман Садриддин. омаду гуфт навиштӣ? гуфтам ҳа навиштам. акаи рӯзу ба худо дурӯғ гуфтам. гуфтам навиштам. гуфт канӣ? гуфтам дилтанги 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 ту. баъд гуфтам хоҳӣ бо дуюм мисра мекунем, менозӣ меранҷӣ ҳар ранги ту. ҳозир гуфт меравем студия, оҳанга мехонем. биёед ҳисоб мекунем ба чанд сароянда шумо тарона навистед. аввалан Садриддин, боз Суҳроби Сафарзод, Меҳрубони Равшан, Остони Азиз, 4, 5, 6, 7, 8. духтарҳо Ҳабиба Давлатова, Моҳира Тоҳирӣ, зиёд аст. хулоса онҳое ки ба ёдамон омаданд ҳамин лаҳза. оғои Анди Мададиён, эрони бародари ҳамзабун, биё мерем ба Ирун. ина бо оғои Рустами Нуру бо оғои Ишони Афғон аз Афғон хондан. ино бо ҳам хондан. вақте ки Анди Тоҷикистон омад ва Рустами Нур гуфтааст ки ман мехоҳам Ҳасани Чиларо бинам. вақте ман рафтам пешаш, гуфт аз ҳамон таронаҳо бошад, агар ман майл ман ба шумо адрес мегузорам. бо чанд ҳунармандои афғон ки дар олмон зиндагӣ мекунанд, оғои Чаковак, оғои Поиз, ба онҳо тарона зиёд таронаҳо нависӣ кард. хуб, чӣ қадар аст ҳаққи хидмати шумо барои иншои таронаҳо? рости гап ман акаи рӯзу ҳақ талаб накардам. вақте ки Садриддин инҷо буд, ба ман маблағ зиёд медод. зиёд яъне чӣ қадар? ба қавли 3000 сомони тоҷики ҷоиш мешид, ба доллар бигирем $300 медод, $400 медод. ва ман баҳо, ҳунари шумо баҳо надорад, лекин мардум бояд баҳои ҳунари шуморо донанд. бале, бале. ҳаст ҳунарманде ки масалан баҳои ҳунари шуморо кам медонад? ҳастанд ҳунармандо зиёд ҳастанд ки ман таронаҳошонро нависам, дигар ҳастанд ки пул надоданд. ҳатто наушникҳо дар гӯшон айни ҷонбароӣ гуфти гапҳо телефон қадима сабшани нависам,
خوندن در اونجا ترانه‌شون رو گشتن اومدن ما می‌نشینم در پول ندادن. ارنجروش که پولش میته پول مرا نمیته حوالت بر خدا کردن مرادی ما نصیحت بود و گفتیم حوالت بر خدا کردیم رفتیم. چرا شما قاطعانه طلب نمیکنید؟ من باید قاطعانه طلب کنم میگن که آدم باید حق خودش طلب کنه وقتی طلب نمیکنن حرام است. چرا شما نمیتوانید این کار رو بکنید؟ گفتی تاجیکا روم نمیشوه دوره ندوره اگر نمیبینیم که $100 ما خودکشی بیگانه پرستیم ما عاشق دیوانه اومستیم ما خودکشی بیگانه پرستیم. از شکرخند چرا فرار کردید؟ از شکرخند در اونجا برنامه‌های تلویزیونی داشتیم زیاد اشتراک میکردیم مثلا ما یک چیز سببی بود که برای صحنه همین آخر صحنه را باید ما بگم ده این صحنه را ما یفتگیم این ما یفتگیم راستی گپ هر یک هنرمند باید روی راست گپ زند برای این میشد یعنی اگویسم مثال بسیارش روبر ما اینجا باید گپ زنم این هیچ چیز جدایی میشود سبب اساسی صحنه چه یفتن من یفتگی ما ایجاد کردم من مردم ما بگم یاد شوخی و ما یفتگیم پو بعد آمدید با گروهی غریب شو از گروه غریب شو رفتید باز پیوستید به یک گروه دیگر یادم هست با عرب شو بود من یک سرودی امتحان نوشتم انا سر شد امتحان بهارمون معلم جان هر یک دانشجو باید همین چهار مصرع خواند بعد من میدونستم که کی بختیار رو تشریف کارشون بسیار هستن من میخواستم با اینو سرم بعد گروه عرب شو بچه‌ها سعدی و سنت و دیگه با اونها همکاری کردم جمع کردم شعرهای تقسیم کردم موگم با بچه‌ها گفتم که الان این چیز من خودم همکاری دارید با اون همکاری دارم بعضی وقتا زنگ میزنه که یک صحنه بازی کنیم من با اونها بسیار یاردم میکنم مثلا هر کاری که از دستم باید پیش ایشون تو دکن راجع به روزگاری خودتون قصه نکرده اید در هیچ کجا اویلا فرزندان خانواده شکر خدا صاحب 4 فرزند هستم یک اویله مهربان شکر خدا پسر کلونم امسال ختم کرد در دانشگاه ملی داخل شد خوشبختانه در کجا زندگی میکنید زمانی با صدرالدین کار میکردید کسی با من گفته بود که اجاره نشینید بالاخره منزل استقامتی گرفتید بله چند سال شد 8 سال شد سال 2012 راستی در هم خانه اجاره میشتم 8 سال صاحب خانه اومد گفت که من خانه رو میفروشم همه شخص همه انسان کشیدگی است از رو بیامین اجاره نشینی را بعد با یک آهی سرد کشیدم وقتی که من از یک اجاره میرفتم اکه روزو کتابا و دفترام بالای برف رفتند عصبی شدم گفتم ای شاعری بیدر خانه عصبی شدم با آبی اشکام کتابامو جمع کردم با رفتم او آدمی که با همون ماشین لباسای مرا میکشید وای برابر من تلخ گریه کرد و در من روشن نکرد گریه‌اش درونی گریست اکا گوزیق نشه همش میشوه بعد همین خانه اومدیم اجاره شدیم صاحب خانه اومد گفت خانه رو میفروشم همسری ما گفت ما این خانه نمیریم ما را همسایه تانه که که اوچا تنونی همین کوارتیرانتا رو میخری و خانه اخت نمیای بشینی خلاص همین گپ اولی ما تاثیر کرد گفت که ما این خانه نمیبرم ما قرض میکنم خانه رو میخرم ما $18,000 داشتیم صاحب خانه رو دادیم صاحب خانه ما طلب کرد تستر بیار پولا بعد خلاص گپ یافتم این گفتم پول نیافتم هیچ که کمک نکرد که اینجا رفتم گفتم صاحب خانه بیانات ما گرفت که جو برم تلخ روزگاری تلخ همون لحظه روزگاری تلخ داشتم راستی کسی از شناسو کمک نکرد بعد پیش یک برادر اکا نعمتلو میگن کنسرت میموند پیش این کس رفتم همون برادر رو پیدا کردم و که با یک خاطر صدرالدین روزی میکنی گفت مطرح پول میتم خلاص صدرالدین جیغ زدم گفتم باید دستی من را بگیری من دیگر راه ندارم اگر خانه را دستم بگیرم پولم میسوزه میره گفت مقصد مکتوب شما اگر روزی شین با چی شرط روزی شود صدرالدین باید ما کنسرت مانیم و پولی همون کنسرت خطی همون برادر تقسیم کنیم من هم قرض ماتیم و هم صاحب دو تنگه شود با اکای نعمتلو صحبت کردیم چند سومی دیگر نمیرسید 13,000 دیگر مکتوب صدرالدین هم خیره هست من باید از این آدم باید پول گیرم وقت دلار بود $8,000 باید گیرم گفتم دیگرش با قیمتش فکر میکنم گفتم صاحب خانه را راضی میکنم 100% راضی هستم مادامی کم خیر است من راضی هستم سپاس با صدرالدین هر کجایی که باشه صدرالدین جان مسلط و موفق باشه الهی خدا نگهبانت باشد بعد 13 سال پسر داشتم بچه‌م صدرالدین اومدم
садриддин концертро барпо кард ба хотири шумо. ба хотири ман ҳунармандоро гуфт, ҳатто дигар ҳунармандо дасткашӣ карданд. Дасткашӣ карданд. Ки дасткашӣ кард? баъзе бисёраш дасткашӣ кард. Рост гап ки бисёраш аз хафон гуфтанд ки кияи консерт мемонад тасуда. вақти Садриддин розӣ шуд, дигар ҳама ва оҳо Садриддин аст, мо ҳам мерем. хуб концерт хуб гузашт. даромади зиёд ба даст. даромад зиёд омад. ҳатто одамое ки пеш аз мо консерт монда буданд, аз ӯ консертҳои бародарои ҳунармандои Эронро даъват карда буданд. гуфт мо аз ӯ ягон фоида надиҳем, аз консерт шумо фоида дидем. гуфтам нӯши ҷонатон шавад, шумо маро дастгирӣ кардин. хулос аз ҷо маблағ каме ба даст овардам. бурда чӣ қадар? 8000 гуфтам, $8000 бурда ба соҳиби хона додам. гуфтам бо 5 та билети дига. гуфтам аммо шумо гуфтед ки 13000 боз 5000 дига монд. хулоси гап соҳиби хона гуфт, тарафша фикр гуфт майл аст. бисёр инсони хуб буду ва як ҷанаш хати як бародараш камтар вай кардан ки шояд фиреб кунам. гуфтам одами гириза нестам, мана ҳама мешиносад, шукри худо, моно намахрем. ман гуфтам ту бизнесмени саросимаш дисти, пула бисёр дӯст надорам. гуфтам мара сахти бад нагиред, ман одами бад нестам. ҳатто вакай рӯзу дар хона мошинка дорам. асабонӣ шудам, баъд навиштам худам ки ман дар ҳамин фалон чиста пули шуморо ҳатман оварда метиём. ман навиштам ба соҳиби хона ки одами ором буд. гуфт акай асан, асабӣ наша, ором бош. гуфт варақ да бинавис ки ҳамин чиза варда метавонам. ман бо варақ да навиштам додамшона. хулоси гап пула бурда додам. баъди бо якчанд маърака рафтем. аз ӯ маъракаҳо маблағ гирифтам, пули қарзи хонама додам. устод Садриддин бисёр бачаи хоксораш, пеш аз оне ки ҳунарманди хуб аст, садои хуб дорад, дар хоксориш ҳамто надорад. бовар кунед, бачаи ваъдахилоф нест, бачаи дурӯғ нест дар ҳаёт, бачаи ба имону ба тавфиқ, бачаи бисёр бачаи ҳар кас Садриддинро намешиносад. ба қавли Мансури бародари эронӣ, мо ҳунарманди мо Садриддинро бояд шинохт. Садриддин қалби тоза дорад. сипос ба Садриддин. ҳоло дар ҳамон хона зиндагӣ мекунед? бале устод, дар ҳамон хона умр ба сар мебарем. яъне оварагиҳои шумо хулоса шуд дар ҳамон хона? бале. як чиро мехоҳам рӯшан кунам. акарӯзу бисёри одамо дар бораи ҳаҷву латифаву ханда ҳарф мезананд. бисёр хиёл мекунанд ки амин риштаро ба даст овардан осон аст. масалан шояд барои дигаро осон бошад, барои Ҳасан Чила бисёр мушкил аст. пеш аз ин дар бораи ашк ҳарф задем. ашки ман бисёр талх аст ва шӯр аст, сӯзон аст. барои чӣ? вақте як ғиҷак қиҷ мегӯяд, дили манам ба ларза меояд, меларзад. бисёр барои одамои бенаво дилам масалан месӯзад. бисёр яъне ки шумо одами эҳсосиед? ман одами эҳсосӣ ҳастам. бисёриҳо фикр мекунанд ки душвор аст барои одами эҳсосӣ зиндагӣ кардан. бале. шумо чӣ гуна метавонед ин ҳама ҳамоқат, ин ҳама дағалиҳои ҷамъиятро таҳаммул бикунед бо ин қалби ҳассос? чӣ гуна? ашком шуморо наҷот медиҳад? маро наҷот медиҳад. ашк, фақат ашк. холӣ мешавед? холӣ мешавам. ҳасанҷон, кӯдакҳо пайроҳаи шуморо интихоб накарданд? интихоб накарданд. чандин бор гуфтам хоҳиш дошта бошед марҳамат ба донишкадаи ҳунарҳои зебо, ё ки ман ба шумо кӯмак мерасонам. аз дидам ки не, хоҳиш надоранд. духтарам Фасона, духтари дуюмгиам, ба муаллимагӣ шавқ дорад. бисёр шеъро масалан мехонад, гӯш мекунад. майли рағбат надорад ба санъат. суоле шояд монд ки ман надодам, ҳарфе монд ки шояд гуфтан мехоҳед ин замон, рӯи лаб овардан мехоҳед. он қалбҳое ки пур аз дард аст, онҳоро шумо каме ҳам бошад мекушоед. яъне ки дарди ҳунармандон, аз дарди ҳунармандон мухлисони азие ки пайҳам аз барномаҳои шумо мехоҳанд бохабар бошанд. аз ҳунармандоне ки шумо таклиф мекунед, аз ҳаёти ҳунармандон, аз эҷодиёт, аз ҳунарашон бохабар бошанд. ба ҳама ҳунармандон барори кор мехоҳам, ба мухлисоне ки ҳунармандонро эътироф мекунанд. ва аксари мухлисони мо ин муҳоҷирони меҳнати бародарҳои мо дар федератсияи Русия. хуб, ба он бародаре ки дар ғурбат, дар ғарибӣ муҳоҷир ҳастанд, дар муҳоҷират ҳастанд, аксари мухлисони мо онҳо ҳастанд. ба онҳо сиҳат саломатӣ бурдборӣ мехоҳам. ва дар ман ҳам як канали ютуб дорам, акарӯзу Ҳасани Чила. вақтҳои хеле бисёри эҷодиётам дар барои мардуми сӯзу дарди мардуми ғариб аст. ба онҳо барори кор мехоҳам. зуд барномаҳои устод Орзуи Исоро мунтазир бошед. аз ҳаёту фаъолият, аз эҷодиёти ҳунармандон
бохабар бошед. ва фаромӯш накунед ба канали Ҳасан Чила дар YouTube сар бизанед. ғаму дарди маро ҷуз ман касе дигар намедонад, аз он дои мани девона бо худ дар сухан бошам. Сипос. ба шумо бурдборӣ барори кор мехоҳам. ҳамеша қалами сабзатон буро бошад. мамнунам, хеле меҳрабонед. мамнунам аз лутфи шумо. ба Ҳасан Чила тамоми хушиҳои зиндагиро биёед таманно кунем. имрӯз Ҳасан Чила моро ҳам хандонд, ҳам гирёнд, ҳам шод кард, ҳам ғамгин кард. вале орзуи мо ҳамин аст ки қалби ин ҳунарманд ҳамеша шод бошад. дили шумо сандуқи шодиҳову фараҳмандӣ бошад. хайр азизони дил, сеҳатманду мусаллат бошед. барномаи ояндаро хотиррасон мекунем ки баъд аз як ҳафта манзури шумо мегардонем ва барномаи ояндаи мо таҳия мегардад бо иштироки ногаҳон ба ин бино ана омад бону мино як ҷоя бо орзуи со коро мешавад ранги кино. як чи дигар нақл кунам, як латифа бонаган Ҳасан Чила латифа нақл накард. як духтару як писар дар кӯча сайр карда истодаанд ки ногаҳ духтар ба мегӯяд ки э ҷон вай а як ҷо бӯи шашлик омадесай. бача мега нафаҳмидам. мегӯм а як ҷо бӯи шашлик омадесай. бача мегарда мега охи ман гриппам. ҳамеша шод сеҳатманд бошед, муваффақ бошед то барномаҳои оянда. мо бо шумоем. Вавилон Мобайл представляет приложение My Вавилон. Личный кабинет. Контролируйте ресурсы своего тарифного плана и подключайте новые услуги. E-commerce. Совершайте самые выгодные покупки, не выходя из дома. iCoupon. Воспользуйтесь выгодными предложениями и скидками. Электронный кошелек. Пополняйте счета, расплачивайтесь за товары и услуги или перечисляйте средства другим. Открой для себя мир новых цифровых возможностей с My Вавилон. Доступно в Play Market и App Store.